намоиш ва фурӯши чанд навъи ҳасибу маҳсулоти ширӣ, тухму асал аз маводи асосии ин намоишгоҳ ба ҳисоб мерафт. ин ҳама маҳсулоти ватанӣ буд ва аз маҳсулоти хориҷӣ таҷҳизоти электронӣ аз ҷумла чароғу лавозимоти барқиро ба намоишу фурӯш гузоштанд. дар он ҳудуди 30 корхона маҳсулоти худро пешкаши сокинон намуд. мардум ки хеле зиёд омада буд, мушоҳида мешуд ки на ҳамаи онҳо аз ин ҷо бо табъи болида берун мешуданд. кам будани маҳсулот сабаби аслии норозигии мардум будааст. бо вуҷуди ин сокинон аз ҳама бештар тухму ҳасиб мехариданд. ба гуфтаи онҳо нархи ин маҳсулот нисбат ба бозор каме арзонтар аст. духтарчам бо гирифтаги маҳсулот манан аз ваёш ширу қаймоқҳои вай истеҳсоли ҳамин хуҷанд аз тоҷикистони худам мана ин тухмҳо 21 сомон дар онҷо 24 сом. хаем 3 соман барои мо одамое ки мебахшед студент дорему як шавҳарамо кор мекунем мо ба инам хай пул аст. ин намоиш ва фурӯш соли чорум аст бо ташаббуси медиа холдинги оила дар ҳамдастӣ бо палатаи савдо ва саноат баргузор мешавад. масъулони ин чорабинӣ мегӯянд мақсади он зиёд кардани таваҷҷӯҳи сокинон ба тамғаву маҳсулоти ватанӣ аст. ҳамчунин дар доираи ин намоишгоҳ озмуни беҳтарин тамғаи молии сол баргузор шуда ғолибон соҳиби ҷоиза мешаванд. Здесь происходит, как я сказала, это маркетинговый проект, соответственно. ин як лоиҳаи тиҷоратӣ аст ки мо баргузор мекунем. аъзои ҳакамон ҳам аз миёни худи истеъмолгарон аст. худи мардум интихоб мекунад ки кадом маҳсулот беҳтар аст. Пользуются этими продукциями. соҳибкороне ки дар ин чорабинӣ маҳсулоти худро оварданд мегӯянд то ҷои ин гуна намоишгоҳҳо метавонад ба баланд шудани обрӯи корхонаҳо мусоидат кунад. мо ба ҳамин намоиш мо метавонем ки маҳсулотҳои худмонро бар тамоми ҷумҳурӣ маҳсулоти худмонро шинохта кунем. хела ёрдам мерасонад барои шинохта кардан. кам будани маҳсулоти ватанӣ дар ин гуна чорабинӣ дар доираи коршиносон суолҳоеро ба миён овардааст ки вақте дар дохил ширкатҳо хуб муаррифӣ намешаванд, то куҷо метавонад дар хориҷи кишвар муштарӣ пайдо кунанд. шодмон ятим, озодӣ, душанбе.